Assalomu alaykum barodarjono, xush omadton ба канали ман. Лайк, подписаться фаромӯш намекунем. Ҳама каса Санкт-Петербург имрӯз барфа бини хушрӯиша. Бародарон. Чои хушрӯиша бини. Ҳамотон азме саломатиятон бо ҳамин қариб 80% видеоимро тамошо мекардегиҳо. Би подписаться тамошо мекардем. Илтимос ҳамин як ҳамтаки видео бинтакам сохки подписаться кардегиҳам. Ҳамин як подписация зекундом бародарҷоно. Язги пешаи мо пеш баравад. Илтимос де бародарон. Ашмо ҳичи набарад. Якта подписация кундом видеои нав ба нав аистбара мебиёд мо бо худо хоҳад. ҳамеша мепартоем бародарҷоно. раҳмат барои дастгириётон. Миннатдор. Эҳтиёт кунтон худотона.